ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама каса созен хубен. ирӯз 31 августи соли 2023 якчандта мошинаро баҳри шумо абзор кардем. тамошо кунем. беҳтарин мошинаҳои 16-17 дона мошин арзони қимат баҳри шумои. тамошо кунед, маъқул шава рафта дар ҳамун соҳибашон занг занед, харидорӣ кунед. мардони азиз, хона ва замини квартира, техника, аппаратҳо боша, равон шунед дар ҳамун ватсапи мо. иншаалло дар ҳамун каналомон рекламаш мекунем, шумо да фурӯхта метавонед. азиз, дар комментариё нависем ба шумо аз кадом марка ҳамун мошина зиёдтар лозимай, мо ҳамонро аз рӯи комментария ба навор мегирем, барои шумо пешниҳод мекунем. хона ва замини квартира боша, роиш кунед, рекламаш мекунем. метем дар ҳамин навори мо як дона лайк камонед ба канал. касоне ки меҳмон ҳастем, подписатсия кунед. подписатсия аз наворои баъдинаи мо бохабар мешавед. ҳама каса тамошо кунед. эълон аз сар мекунем. мегзарем ба эълони мошинаи имрӯза. эълони яками имрӯза дӯстони азиз, BMW 5 комментарияро хондем, бачаҳо хостем, барои шумо мондем. дар душанбе бо нархи 30,000 сомонӣ. сӯзишвориш бензини хулӣ, дар кузов седан, рангиш сиёҳи хушрой, объем моториш 2,4 литр, коробкаш механикай. мошин дорои 4 баллони 80%. ҳолаташ тенҷай гуфтан. мо да қайд кардаги ҳамҷа ки салом бардоро, мошин созай, баллонош созай, аккумулятораш соз, хадаҳоишам бад нестай. мотори мошина мега айвагон оварда мондагием. кӯшиш кардем ки ҳолати мошина тенҷ кунем ва бифурӯшем. вариантҳои алиши мақсад ҳастай. вариантҳо зависи аз шумо мекунад, худтон интихоб кунед таги вариантҳоро. алиш мекунем. харидории конкретн занг занем, бо муомила мекунем. ина бародари азиз, худтон занг зада бупурсем. бо даим мошини фурӯшӣ дӯстони азиз, Nissan Maxima равон кардан. солаш 1997. рақамош дар рӯи экран барои шумо. барои тамос маромат кунед, занг занем, бо бупурсем маълумотҳои муфассала овиди мошин. дар душанбе бо нархи 22,000 сомонӣ. сӯзишвориш бензини холӣ, дар кузови универсални, моториш 2 литр, коробкаш автоматикае. мошин 100% дорои ҳуҷҷат, 4 баллони 80%, аккумулятори соз, моториш созай, хадаҳоишам безеб нестай. краскаш айхидшай. касе ки мехара бия айпеш бибина. мошин тенҷи бадай, состояниш созай. як одам дар кора мега мошина бигира ҳайкада бигарда. илтимос кардан ки беҳуда занг назанед, ҳолати мошин хубай. касе конкретни харидорай, мо ҳам ягон сум муомила мекунем, мефурӯшем. мошини фурӯшии сеюм дӯстони азиз, ВАЗ 21099 дар ноҳияи Фархор бо нархи 9000 сомонӣ. ду рақам равон кардан барои тамос. якташ ватсап дора, як телефони дастишондай. сӯзишвориш газ бензинай. газаш кор мекунад гуфтан, бензинаш кор намекунад. соз кардан дар кораи масъалаша гуфтан. мошин тенҷай мега, дорои ҳуҷҷати 9 моҳа, 9000 сомонӣ. боз муомила дора, дар ҳолати беҳтарин қарор дора. хадаҳоиш навай, 4 баллони нави 80% дора. каси харидори қизиқай, бо нашоти нархи навош гап мезанем. илтимос беҳуда занг назанед. бародари азиз, ина барои шумо мондем. касоне ки моро аз TikTok, Instagram тамошо мекунед, бо навори пирра дар ҳамин YouTube каналай дароин тамошо кунед. лайкҳоро фаромӯш накунед, эълон аз сар мекунед. чорум мошини фурӯшӣ дӯстони азиз, Opel Astra F, солаш 1995. рақамҳои соҳиби мошин барои тамос дар рӯи экран 941 41 41 30. маромат кунед, занг занед. мошин дар душанбе бо нархи 28000 сомонӣ. хай хитон краскаша дидестен чӣ хеле бача азиз. сӯзишвориш бензини газ, дар кузови хечбек, объем моториш 1,8 литр, коробка передачи механика. состояние мошин созай мега, 5 моҳа ҳуҷҷат дора, савдо дар назди мошин мешава. объемиш 1,6. мошин дорои 4 баллони корӣ, мотори зур, аккумулятор дора, тенҷи бадай. дар ҳолати корияй, камрасходай, хулоса фақат мешини ҳайкада мегарди. хай дӯстони азиз, ина дар бораи иша маълумот додем. худтон занг зада бупурсем. бо эълони навбатӣ, Opel Vectra A, солаш 1990 дӯстони азиз, дар лахш, дар ҷиргатол будааст мошин.
با نرخ 15000 сомонӣ Opel Vectra арзон ша ёфтем бародар азиз. Номаро худтон занг занем, пирсем бо маълумоташа бигирен. сӯзишвориш бензини газ дар кузови хэтчбек. краскаи мошин мега ҳолаташ бад нестай, дарунаш то зайх шуай, хай мотораша десен дар ҳамин сурат састянш бача азиз. коробка передач механикай, даруни мошинам мисол сидельноша хай ҳолаташ дестен чихеле бародар азиз. рулу хоб дигар тарафаша десен ҳолатша. ҳуҷҷатош бучдеге мега, ягон проблема зиёдӣ дига надора. хай бо маълумоти муфассал гуфтан тавассути телефон марамат занг занем бародар азиз. оиди нарх наво маълумотош худтон занг зада пирсен. мошини навбатӣ Opel Astra G. мошин как вагон адисин азиз, мо да таърифаш кардан. дарунаш, берунаш, балонош ҳама тарафа қонуну қоида кардагияй. ягон грамм расход намекунен. Opel-ои автоматика, касоне ки мода хостен автоматикора монем, ина бародаро ёфтем, барои шумо мондем. 67000 сомонӣ, солиш 2001 дар хуҷандай Astra G. сӯзишвориш бензини газ, авио мотораш 1.6 литр, коробкаш автоматика. ягон кор надора мошин, дуо када мешини, ҳай када мегарди. иншоаллоҳ ба қизиқ зиндагита пеш мебарӣ. бисёр мисол занг зада нороҳат накунен. чизе ки ҳастай дар ҳаминҷо мондем, барои шумо маромат кунем бачаҳои азиз. хай бо оиди маълумотҳои мухтасар, маълумотҳои муфассала худтон метавонед занг зада пирсем бародар азиз. касоне ки лайкҳоро намонда бошен, лайкҳотона монен, далаш тамошо кунем беҳтарин мошинаҳо. Opel Combo бардорае ки хостен дар ҳамун комментария мондем барои шумо. солиш 2008 дар душанбе бо нархи 56000 сомонӣ. хоб масъалаи кузовиша десен чихелай, айқафҳо дарашӯӣ мешава. хай барои таксизани ман фикр мекунам хуб ай. сӯзишвориш дизел, кузоваш фургон, мотораш 1.3 литр. хеле мода қайд кардан ки камрасходай хулоса мошин. коробка передачаш механикай, документ дора, дар ҳолати хуб қарор дора мошин. балонош 80%. масъалаи моторшам проблема нестай. 56000 сомонӣ дар душанбе солиш 2008. рақамош барои тамос дар рӯи экрани шумо. Mercedes Benz барои шумо мондем, солиш 2001 дар душанбе бо нархи 40000 сомонӣ тоҷикӣ. сӯзишвориш бензини газ, дар кузови хэтчбек, ҳолати мошин созай, краскаш раднои хидшай, балонош 100%, моторшам 100%, аккумуляторшам созай хулоса. даруни мошин то зайхшрӯ расм шуд дистем бародар азиз. программаро барои шумо иваз кардем. хел хостем монем, ами шумоам ами суратҳоша фасон карда бинен бародар азиз. коробкаш автоматикаи, мошин беҳад тозаи. касе мехара боз муомила дора, беҳтарин мошинае. хоб мошини навбатӣ Audi A4 солиш 1996 дар душанбе бо нархи 33000 сомонӣ. сӯзишвориш бензин газ, ҳолаташ хубай, дарунаш то зайхшрӯи кушодай. мошин чорудамай, дар кузови седан, объем мотораш 1.6 литр, пробегаш 11000 километр гаштагиай. коробка передачи механикай, сирошно савдо мешавамега. сум дар корай, мо аз банк қарз дорем гуфтан, барои ҳамун сум дар корай мефурӯшем. хай хеле ҳолатҳо мешава, ҳастанд нафарое ки ба як проблема дучор мешаванд, ҳастанд нафарое ки барои хушию хурсандӣ мошин мефурӯшанд. хеле ҳолатҳо мешава бачаҳои азиз, маромат кунед, занг занед, маъқул шава харидорӣ кунед. Daewoo Nexi солиш 1995 дар душанбе бо нархи 14500 сомонӣ. сӯзишвориш бензини газ, дар кузови седан, объем мотораш 1.6 литр, пробегаш 11000 километр. коробка передачи мошин механика бародар азиз. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор, коробка, ходовой 100%, 4 балони 80%. то охири сола ҳуҷҷат дора. дӯстон азиз, ами Nexi-ра ма тавсия метам ки занг занем бихарем. дӯстон азиз, ак мо ҳамаша тавсия метем, не ки ҳамин бародар хоҳиш кардан ки
به حدی بس سوم زارلای اینا تازه های خشروهای سوم می داشتم خودم می خردم بچه عزیز. واز پریورا یک 3-4 ویدیو نوار بود نموندیم برای برادر عزیز برای شما. اینا ایروزا در روان کردن قبول کردیم با نرخ 45000 سومانی. این ماشین در خوجند سالش 2007 کراسکر ادنای خودش 4 بالانی 80 فویزه درون کاپوت هوی میکنی دم میگیری. ماشین تازه خشروهای سوزشورش بنزینی خالی لادا واز پریورا برای شما. 7255 رقمای ماشین نگاه کنین بهترین ماشین های. موتورش 1.6 коробка передачи механика срочно ماشین فروشی دوستان عزیز. پریورا خرا اینا زنگ زنین خطان با اویدی ماشین معلومات بگیرین خطان. تویوتا کارولا کسانی که کارولا خواستین در کامنتاریا گفتیم که یک چند بار ما فقط میگیم فقط برای شما که از روی کامنتار ما زیادتر ماشین پیشنهاد میکنیم. چند خرید میتونیم بچه‌ها در کامنتار نایسین کدام ماشین لازمه ما همو قریب تا 20 دونه ماشین پیشنهاد میکنیم. در کشانیان باختر ماشین با نرخ 85000 سومانی سوزشورش بنزین در کوزه سدان سویتش خیلی سفیده نگاه کنین چقدر خشواکای اتوماتیک ماشین سرعت نفروشی های کاروبکش اتوماتیک ابیا موتورش 1.6 لیتر در کوزه سدان حالت ماشین خوبه مرمت کنین زنگ زنین اسپت کنین بگیرین. ماشین نوبتی کیا 2001 سال در پنجاکند با نرخ 40000 سومانی یک تا ارزان یافتیم برش موندیم. فقط کیا میغلطن قیمتی بده بچه عزیز 200000 300000 وقتی ماشین قیمت موندیم با در کامنتار می نویسن که اکا ماشینات به حدی بعد قیمت های دیگه نمیدونین چه خیلی ماشین پیشنهاد کنیم. خیلی همین 40000 یافتیم سوزشور دیزل بچه عزیز در کوزه مینی وین ابیو موتورش 2 لیتر پرابگش 44000 کیلومتر коробка передачи механика حالت ماشین قید کردن سوزای 2001 ساله رقماش موندیم برای تماس همون 883 75 0080 زنگ زنین اویدی ماشین معلومات گیرین. خب ماشین نوبتی خوندا سالش 2008 سال در دوشنبه با نرخ 73000 سومانی سوزشورش تنها بنزین در کوزه سدان رنگش سفید موتورش 2.4 لیتر پرابگش ماشین خیلی گشته 111000 کیلومتر گشته دسته. коробка передачи автоматика ماشین در حالت خوب قرار داره همه حجتاش تمام شده میگه. نومروش پدرکا کسی میخره سودا در بالای کاپوتای ماشین 73000 سومانی خیلی حجت نداشته است. کسانی که میخرین یگون سوم ارزان کنین اگر ماشین رفته خریداری کنین سومی که ارزان میکنین داکومنتش کده میگیریم بچه‌ها. ماشین نوبتی نیسان 2008 سال قبول کردیم بچه عزیز در دوشنبه با نرخ 65000 سومانی سوزشورش بنزینی خالی در کوزه اونیورسال نه خیلی رنگش دستن چه خیلی حالا دوستان عزیز ابیو موتورش 2 لیتر коробка передач автоматика срочно сум در кора میفروشه میگه. موتور коробка ходовой 100% тонировка حجتی سالانه ماشین به کمودی سرعت میفروشیم گفتم. نرخ 65000 سومانی را میگیریم بالای کاپوت میپرتین دوستان عزیز میگیرین ماشین میین. برادر عزیز فقط شما ادوشی دستگیری کنین روی خاطر مهنت چند قیمتین دستگیری کنین. Volkswagen Passat ماشین نوبتی سالش 2010 ساله در دوشنبه با نرخ 68000 سومانی در کوزه اونیورسال رنگش سفید خشو ابیا موتورش 1.4 لیتر коробкаш اتوماتیکه ماشین واگن یگان کمدی نداره پانلی تنج بده همه طرفه ماشین تیاری برای حرکت گشتن. اینا دوستان عزیز خختان با اویدی نرخ نواش اویدی معلوماتای مفصلش زنگ زده بینین. اینا سدنلیوش باگاژش کاپوتش همش موندیم تماشا کنین معقول شوه رفته خریداری کنیم بچه عزیز. Volkswagen Passat سال 2010 در دوشنبه برای شما مونده.
мошини навбатӣ Lexus қабул кардем соли 2009 дар Хуҷанд бо нархи 110 000 сомонӣ. дар кузови седан, рангиш сафеди хушрӯ, объём мотораш 3.5 литр коробкааш автоматика. мошин ягон камдӣ надорад мега. документош полни 100% кондитсионераш кор мекунад. мошин срочна бача азиз. занг занен оиди мошин маълумот гирен. ма бовар дорем 100% бача азиз намин навори мо шумода маҳқулай. иншалло беҳтарин мошин барои шумо ҳаррӯза навор дорем. дар канал подписатсия кунем. подписатсия аз навораи мо бохабар мешавед. дар рӯи экранатон мошин нав дестен дароен и канали дигай подписатсия кунед. дар рӯҷа мошинаи беҳтарин. Худованд ҳаматон нигаҳон бошад. то видеои баъди. боқӣ дар амони